ҷинояткорон осорхонаи Дрездени Олмонро ғорат намуданд. Тибқи маълумот онҳо аз ганҷинаи подшоҳони Саксонӣ ҷавоҳироти гаронарзишро рабуданд. Дастгоҳҳои назоратии ин бино ду ҷинояткорро ба қайд гирифтанд. Ба иттилои тафтишот онҳо аз тирезаи ошонаи якум ба осорхона ворид шуда се маҷмӯаи ҷавоҳиротро ки наздики 300 ашёи гаронбаҳоро дар бар мегирифт рабуданд. Полисияи Олмон гуфтааст ки ҷинояткорон бо автомобили сабукрав аз ҷои ҳодиса ғайб заданд. Гуфта мешавад ки чанд лаҳза пеш аз ин ҳодиса дар наздикии ин осорхона сӯхтор ба амал омада буд. Дар натиҷа биноҳои ин мавзеъ аз истифодаи нерӯи барқ маҳрум монданд. Тафтишот мегӯяд ки эҳтимол бо ҳамин восита ғоратгарон мехостанд таваҷҷӯҳи кормандони ҳифзи ҳуқуқро ба дигар сӯй ҷалб кунанд. Арзиши ҷавоҳироти рабудашуда ки аҳамияти таърихӣ доранд 1 миллиард евро арзёбӣ мешавад. Бояд гуфт ки ин осорхонаи Олмон машҳуртарин осорхона дар шаҳри Дрезден ба ҳисоб рафта, дар толор ва ганҷинаҳои намоишии он пеш аз 3000 ашёи қиматбаҳо мавҷуд аст.